Хуш омадед ба канали Биогумус Тоҷикистон, Биогумус ва моҳипарварӣ. Мо ҳозир дар Хуҷанди бостонӣ дар семинари ҷумҳурияи моҳипарварон иштирок дорем. Ана ҳамаи устозон ҳозир инҷа омадагӣ вай дорам. Ака Акрамҷон ҳам чӣ хел дил наздика, доимо шуморо вай мекунам, мегирам. Мана инҷо устодон ҳама ҷо, аз ноҳияи Рашт, аз тамоми ҷумҳурӣ омадагиам. Мо ҳозир нишон метиҳем чӣ хел. Мана устод Кай Музаффар, устод анма, ана акай Тоир, мана устоди меҳрубони мо акай Наим Миралӣ. Бисёр ҳозир ҳаминҷода ҳамаи ҳамкоро қатӣ вайстем. Бо инҷода ҳамшаҳриҳои мо ҳастанд, мана ҳамшаҳриҳои мо ҳастанд, мана акай Ғарб, мана бародари ман Акопорс, ки дар чӣ иштирок кардем. Мана ин бо инҷа ҳозир Ҳозирашта 4,5 шуд. Ова нишон додаистай. Ҳозирашта фуромада истай. Ин чия, пиаша чи? Ин ваи кислород, оксигена дар асосе ки моҳӣ бояд аз рӯи ҳамин хӯрок хӯрад. Мавҷудияти ҳамин оксиген дар об. Бояд ҳар як моҳипарвар дар дасташ, яъне ҳамин градус ченкунак гӯем ё ки давление ченкунак, ки духтур ҳаминай. Барои моҳипарвар агар ҳамин бошад, ҳамин давление ченкунакаш ҳамин. Ҳаман айё ака бубитон. Ин аз падарка мекунем. Аз Германия корпорация мои тоҷик харидорӣ кард, оригинал аз завод фиристондан. Беҳад си қимат, беҳад си даркорӣ. Даркорӣ барои моҳипарвар беҳад даркор мешавад. Ташкил мекунем, иншоалло, ба амри Худо. 4,3 шуд, 4,5 буд. Кислороду, кислорода. Об кам шудиса ба хотира. 4,2, 4,3. Норма чӣ қадар бошад? Кислород. Устод, устод, Норма барои ҳамин агар аз 6,5 то 9,5 бояд бошад, моҳӣ тез калон мешавад. Леки паст дар ҳамин ҷа шароити кислород паст, меъёр паст гуфта мумкин ки ду баробар паст. И беҳад кислород чизи лозимӣ, барои ки дар таги шара хел хел вайш кислород ки паст ки бошад, вай дар ҷое ки бешара тамоман. Бешара ана ки ҳисоб кунӣ, хулоса. Чӣ қадар ана ба барои мегӯянд, ки чун моҳӣ калон намешавад. Майлиш, бо видеоро иншоалло бо давом метиҳем. Майлиш, бо мо бошед. Канали Биогумус, Биогумус моҳипарварӣ, бо мо бошед.